ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем. На граница гаштем ба чако қати. Иншааллоҳ ина таға ина ирӯз 2025 01 11 рӯза, ирӯз 11 рӯза ина бародарам документ надошт. Ҳама каса ина бародаро документ набуд. Чихе гузаштем бачо? Созая? Ага чихе рафт омади? Иншааллоҳ ҳама созая. Иншааллоҳ ина гаштесем. Доха. Гап нест. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев соҳиби чоизаи сабмишени соли 2024 шуд. Ин чоизаро ташкилоти UFC ба Махачев барои сабмишенаш дар ғалаба зидди Дастин Поре тоҳфа карданд ва худи Махачев ин чоизаро чунин шарҳ дод: «Ма дар ҳақиқат хеле шодам. Ин муҳорибаи хеле ҷолиб буд, хуни бисёр ва ма ӯро дар раунди охир фавран шикаст додам. Ин беҳтарин буд. Ма ҷоизаи беҳтарин муҳорибаи сол дорам, ду ҷоизаи беҳтарин сабмишени сол дорам. Акнун ба ман ҷоизаи нокаути сол дар кор аст. Ин кор соли 2025 мешавад, иншааллоҳ», гуфтааст Махачев. Хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев дар муҳориба зидди Чарлз Оливейра соҳиби ҷоизаи сабмишени соли 2022 шуда буд. Ана дар якум муҳориба зидди Волкановский бошад ҷоизаи муҳорибаи соли 2023 шуда буд. Ва акнун ӯ боз соҳиби ҷоизаи сабмишени соли 2024 дар муҳориба зидди Дастин Поре шуд. акнун дар ҳақиқат ба Махачев ҷоизаи нокаути сол дар кор аст ва чӣ гуна ки аз суханҳои худи Ислам шунидем, ӯ ният дорад ки ин корро соли 2025 кунад. Топови ҷангори вазни сабуки UFC Арманд Сарукян аз муҳорибаи Майкану зидди Махачев дар ҳайрат аст. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. «Ман фикр кардам ки Майкану аз кори кардаи худ зиёдтар карда метавонад. Ман ҳайрон шудам ки ин гуна зуд ӯ таслим шуд. Шояд ки ӯ каме дар ҳаяҷон буд ё ягон чизи дигар, ман намедонам. Бешубҳа Ислам яке аз беҳтаринҳост ва ман мехостам ки муҳорибаи онҳо ҳаддиақал 2-3 раунд идома медод, аммо кори шудагӣ шуд. Майкану таваккал кард, муҳориба зидди яке аз беҳтаринҳоро қабул кард, муҳорибаи асосии турнирро наҷот дод. Лекин ҳозир ягон кас ба ёд намеорад ки 1.5 сол пеш мо бо ӯ бояд ки дар муҳорибаи асосии турнири UFC мехурдем ва 2 ҳафта пеш аз турнир ӯ аз муҳориба даст кашида буд. Ман лагери тамринӣ гузаронида будам ва барои ин кор ба ман ягон пул надоданд, лекин баъди 2 моҳ ба ман муҳориба доданд», гуфтааст Сарукян. Баъди аз муҳориба зидди Ислам Махачев даст кашидан, Арман ният дорад ки худро барқарор карда ба муҳорибаҳо баргардад ва як ғалаба ба даст оварда соҳиби муҳориба зидди Махачев шавад. Лекин савол дар он аст ки зидди кӣ? Геҷи бо Хукер меҷангад. Ана Оливейра ва Холлоуэй бошад барои муҳориба зидди якдигар розигии худро доданд ва акнун Поре ва Чендлер мемонад ки худи Чендлер Арманро ба муҳориба даъват карда гуфт ки барои муҳориба зидди ӯ омода аст. Ракиби дар пеш истодаи Мухаммад Наимов Каан Офли оиди Мухаммад Наимов фикрои худро баён кард. Аён аст ки ӯ рақиби сахт аст. Ӯ дар UFC 3 ғалаба ва 1 бохт дорад ва ман фикр мекунам ки ӯ дар рейтинг дар топ 20 қарор дорад. Ин визови хуб барои аввалин муҳорибаи ман дар UFC аст. Ташаккур ба UFC барои чунин имконият. Рекордҳои мо як аст, лекин ӯ аллакай дар UFC чанд муҳориба гузаронидааст. Пеш ӯ ба теквандо ва гӯштин машғул буд. Барои ҳамин стили ӯ хеле шавқовар аст. Лекин ман боварӣ дорам ки аз ӯ дида ҷангори ҳаматарафа сахтам. Ман малакаҳои зиёдтар дорам ва ман ҳамаи ин чизҳоро якҷо карда истифода бурда метавонам», гуфтааст Офли. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Каан Офли зидди Мухаммад Наимов аллакай рӯзи 1 феврал дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад ва Мухаммад аллакай дар он ҷо қарор дорад ва барои муҳориба худро омода карда истодааст. Мо ба Мухаммад омодагиҳои хуби беосеб ва албатта ки ғалабаи дурахшон орзумандем. Дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонобуду сарбаланд бошед.